Assalomu alaykum do'stoni giromi, birodaron xo'ron aziz, qubul shavandagoni kanali мо. Инак дарси навбатиро оғоз мекунем. Дарс аз рӯи навбат дарси шашум дар бораи интихоби брокер. Яъне дар дарсҳои гузашта чӣ хел ки мо гуфта гузашта будем, дар биржа мо чиҳоро мехарем? Аксияҳоро мехарем, облигатсияҳоро мехарем ё ETF фондҳоро мехарем, ки дар онҳо харду фурӯши яъне асъорҳои миллиам чӣ дар онҷо вуҷуд дорад, биткоинҳо вуҷуд дорад, молҳо вуҷуд дорад. Хулоса ҳамаи ҳамон оператсияҳое ки мо дар боло зикр карда гузаштем, яъне ҳамон корҳое ки дар боло гузаштем, ҳамаш бо бораи ба воситаи компания чӣ брокер иҷро мешавад. Брокер даллол аст, миёнадор аст мобайни сармоягузор ва биржа. Бинобар ин брокер барои шумо программа пешниҳод мекунад ки ба воситаи он чӣ шумо ба биржа роҳ меёбед. Дар биржа роҳ ёфта ба худ аксияҳо ё металлҳо ё асъори тамоми давлатҳо ё молҳо ё индексҳоро чӣ хариду фурӯш мекунед. Вазифаи брокер чӣ ҳамин аст. Брокер хариду фурӯши шуморо назорат мекунад, яъне аз рӯи шумо ба давлат андоз меспурад, налог медиҳад. Барои шумо барои ин аз шумо чӣ мегирад? Комиссия мегирад. ва монанди оператори мобилӣ тарифҳои гуногун дорад. боз як беҳбудии брокер дар он аст ки шумо ҳар лаҳза метавонед ин брокерро васл карда ба дигар брокер чӣ гузаред. вақте ки мо брокерро интихоб мекунем, албатта мо хусусиятҳоро ба инобат гирифта баъд чӣ қабул кунем, яъне аъзо шавем ба он брокер, яъне муштарӣ шавем. яке аз критериёҳои чӣ аст? яке аз критериёи ин хусусиятҳои боэътимодии брокер, брокер боваринок бошад, яъне надёжен бошад. Яъне вақте ки шумо ба брокер ягон маблағ мегузоред, ягон сармоя мегузоред, он чӣ аст? Сармояи шумо ягон ҷо гум нашавад ё брокер шуморо чӣ фиреб надиҳад. Барои ҳамин мо аввал дар интернет, дар сомонаҳо рейтингҳои брокерҳоро дида мебароем. чӣ қадар рейтинги брокерҳо дар сомона баланд бошад, он баландтарин ҳашҳоро чӣ мегирад. шояд ки паст бошад, он пастҳоро чӣ намегирад. форумҳоро дида мебарем. баъзе форумҳо ҳастанд ки дар онҷо трейдерҳо мобайни худошон дар бораи брокерҳо баҳсу ҷавоб мекунанд, ягон тақризи худ, ягон ҷанбаси худро мегиранд ки ин ё брокер ё хуб аст ё фиреб мекунад. гуфта чӣ фикру дар соҳи худ дар он форумҳо мегӯянд. бинобар ин дар он форумҳо кофта ҷустуҷӯ карда, он саволҷавобҳоро ёфта дар бораи ҳамон брокере ки шумо интихоб мекардед мешед, як чӣ маълумот пайдо кунед ки он брокер ё боваринок аст ё фиреб медодагӣ аст. тақризҳоро дида мебарем. дар сомонаҳо, дар сайтҳо бисёр отзивҳо ҳастанд дар бораи чӣ брокерҳо. отзивҳо нисбати брокер хуб бошад, албатта онро қабул мекунем. бад бошад, ҳаракат карда ба он брокер чӣ аъзо намешавем. боз як критерия дар бораи чӣ? Критерия дар бораи синну солии чӣ аст брокер аст. брокер вақте ки синну солҳои бисёр дорад, албатта вай боэътимодтар аст, бовариноктар аст, чунки вай дар ин синну сол дар фаъолияти худ намехоҳад ки муштариҳои пешинаашро аз даст диҳад. ҳаракат мекунад боз муштариҳои нав ба навро ба худ қабул карда фиреб накунад, онҳоро ба сомон расонад, яъне ба иҷро расонад, ягон хел фиреб надиҳад. лекин баъзе брокерҳо ки навбаронда ҳастанд, албатта онҳо аз эҳтимол дур нестанд ки шуморо чӣ фиреб кунанд. яъне баъзе брокерҳо кухни ҳастанд ки дар сомонаҳо, дар сайтҳо 1 сол, 2 сол, 5 моҳ, 6 моҳ фаъолият мекунанд, пули муштариҳоро ҷамъ мекунанд, баъд чӣ ғайб мезананд ки баъд аз онҳо пул гирифтанаш ғайри маҳол аст. гирифтатонед ҳам бениҳоят чӣ азоб мекашед, вақтҳои зиёди худро сарф мекунед. боз як критерии брокерро барои интихоб кардан ин чӣ аст? литсензия аст. литсензия брокерро муомила мекунад. бисёри брокерҳо дар сайтҳошон дар поён литсензияи худҳоро пешниҳод кардан. он литсензияро чӣ мебинед ки брокер дорои кадом литсензия чӣ аст. бисёри сайтҳо, сомонаҳо, брокерҳо албатта литсензияи худро пешниҳод мекунанд. дар баъзе брокерҳо 2-3 литсензия аст, дар баъзешон 1-2. бубинед литсензияи онҳое ки дорои кадом давлатҳо ҳастанд,
лицензияҳои Британияи Кабир, Амрико, Германия, Шветсия, Австралия, Кипр ин лицензияҳое ки дар ин давлатҳо гирифташанд бениҳоят боэътимодтаранд, бовариноктаранд, гуфти русӣ надёжӣ ҳастанд. дар ҳамин давлатҳо гирифта бошанд шумо бемалол метавонед он брокерро чӣ ҳисоб кунед, боэътимод ҳисоб кунед. боз як критерия чӣ тарифи пешниҳодкардии чи аст брокер аст. бисёри брокерҳо барои шумо тарифҳои гуногунро пешниҳод мекунанд ки шумо дар вақти интихоб кардани тариф бениҳоят чӣ мумкин дугумона мешавад ё ягон сарфаҳм намеравад. барои сарфаҳм шудани шумо, барои шумо ҳамин тарифҳоро нағз омӯхтан, мо барои шумо ҳозир дар ин дарс камтар аз рӯи формулаҳо чӣ ёд мекунем. яъне сармоягузорон ба брокерро ду намуд пардохт мекунанд. якум намуд пардохти комиссионӣ, барои ҳар як фурӯши аксия ё облигатсия ё ягон қурби асъор як комиссии худро мегирад брокер. дуюм пардохти чи аст? Моҳона аст. пардохти ҳармоҳа барои хизматрасонӣ, яъне фиксированӣ плата. брокер барои фаъолияти шумо ҳар моҳ чӣ мегирад? Пул мегирад. акнун ҳарду ҳамин чиро комиссияро дида мебарем ки чӣ хел аз дигар фарқ карда дида мебарем. якум пардохти чи комиссионӣ. барои хариду фурӯш барои сделка ягон фоизи суммаи хариду фурӯш шуда фоиз гирифта мешавад. фарз кардем комиссия ташкил медиҳад 0.1% суммае ки шумо коғази қиматро харидед ё фурӯхтед. фарз кардем брокер ба шумо мегӯяд ки ман аз шумо барои хариду фурӯш 0.1%ро чӣ мегирам. ин маънои онро дорад ки барои мисол ба миқдори 10,000 рубл шумо чӣ харидед? Коғаз харидед, ягон қурби асъори миллӣ харидед. аз ин 10,000 10 рублро чӣ ташкил медиҳад. яъне вақте ки комиссии брокер 0.1% маънои он дорад ки ҳамин аз 10,000 10 рубли он комиссии ҳамин брокер аст. акнун пардохти ҳармоҳиро дида мебарем. пардохти хизматрасонӣ, яъне фиксированӣ плата. брокер барои нигоҳ доштани коғазҳои шумо, хариду фурӯшҳо шумо, мисол ҳамин сармояи шумо дар сайти худаш барои хизматрасонӣ аз шумо ҳар моҳа як миқдори пули муайянро чӣ мегирад. яъне дар як брокер тарифҳои гуногун шунаш мекунем барои нигоҳ доштани чӣ ҳамин хизматрасонӣ, яъне фиксированӣ плата. бинобар ин вақте ки ба шумо брокер якчанд тарифҳоро пешниҳод кунад, шумо бениҳоят аз рӯи ин формулаҳо барои худ сарфаи худро ҳисоб кунед. барои ҳамин дар як мисол ба шумо нишон додем. брокер ба шумо пешниҳод кард барои мисол ду тариф, яъне якум тариф мегӯяд ки дар ҳамин тарифи якум мо аз шумо 0.5% комиссия мегирем ва ҳар моҳ 100 рубл мегирем мегӯяд. дар дуюм тариф мегӯяд ки мо аз хариду фурӯши шумо 0.5% мегирем ва ҳар моҳ 500 рублро чӣ мегирем. баъзеҳо надониста бисёр вақт якум тарифро интихоб мекунанд ки гӯё ки инҷо сарфаш кам мешавад. лекин ин хел нест. мо бояд анализ кардан кори худро, мо сармояи худамонро. бинобар ин осон шудани фаҳмиши тарифи шумо, мо як формула тартиб додем. мана бибинед. S баробар S сабз зарби K плюс P. яъне S сарфаи шумо, ин комиссия ки брокер мегирад, миқдори C сабз сармояе ки шумо ба ҳамин брокер пардохт, ин P пардохти ҳармоҳа, яъне фиксированӣ плата. барои мисол дар ин формула мебинем. фарз кардем шумо мехоҳед 50,000 рубл сармоя гузоред дар брокер. агар дар тарифи якум ҳисоб кунем, сарфаи шумо, яъне расходи шумо 350 рублро ташкил мекунад. агар дар тарифи дуюм гӯем, сарфаи шумо 525 рублро ташкил мекунад. бинед, вақте ки агар шумо ҳамин қадар суммаро мегузошта бошед дар мобайни як моҳ, албатта якум тариф барои шумо чӣ хуб аст. яъне аз ин шумо 200 рубл қариб фоида меоред, яъне камтар сарф мекунед. лекин вақте ки шумо бо маблағҳои калон сару кор мекунед, маблағгузорӣ мекунед, фарз кардем 50,000 5 миллион рубл вақте ки шумо сармоя гузоред, бинед дар тарифи якум, яъне
сарфаи шумо 200 рубл аст, дар тарафи дуюм 3000 рубл аст. дар ин ҳолат чи аст? тарафи дуюм авлотар аст. яъне вақте ки шумо аввалин қадами худро дар брокер мегузоред, регистратсия мекунед, шумо аввал барои худ нақша кашед бо кадом суммаҳо шумо сару кор мекунед. суммаҳои калон бошад, як сарукор мекарда бошед, тарафи дуюмро пешниҳод мекунед. лекин шумо агар мехоҳед ки 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ бо суммаҳои кам мекунед, албатта тарафи якумро пешниҳод мекунед. вақте ки шумо бисёр яъне таҷрибадор шудед, бо биржо кор кардан ба бисёр усто шудед, таҷрибадор шудед, баъд аз 3-4 моҳ шумо метавонед ба тарафи дуюм бизоред. яъне пешина плани худро анализ карда шумо тарифҳоро чӣ интихоб кунед. бо ҳамин тарз шумо сарфаи зиёдтариро аз худро аз сарфаи зиёдӣ чӣ ҳифз мекунед. барои ҳамин шумо дар вақти интихоб брокер ба тарифҳои вай, ба комиссия ва партахти моҳона аҳамият шавед. акнун чорум критерия чи аст? чорум критерия ин тарзи воридшавӣ чи аст? брокер аст ба биржои ҷаҳонӣ. аз ҳама вариантҳои беҳтарин брокер бояд дорои барнома дошта бошад, ҳам ба телефон, ҳам ба компютер бошад. чунин тарз дар бисёри брокерҳо мавҷуд аст. лекин ман тавсия медиҳам ки брокериро бо форексро сарф кунед, бо ҳамин брокер сарукор кунед, бениҳоят осон аст. чунки ин брокер, ин компания ҳам барои савдо дар биржо, ҳам барнома барои телефон дорад, ҳам барои андроид, ҳам барои айфон дорад, ҳам барои компютерҳо дорад. яъне ҳамаи вариант барои шумо муҳайё карда шудааст. инчунин боз барои хариду фурӯши аксияҳо веб терминали худ дорад ки тамоми аксияҳои дунё дар он чӣ вуҷуд дорад. ҳам аксияи Россия, ҳам аксияи тамоми дигарҳо вуҷуд дорад. яъне васеъ аст, функсияш васеъ аст. ҳам дар он имконоти истифодаи роботҳо чӣ мавҷуд аст. шумо аввал бо яъне дасти карданро меомӯзед, баъд он зам ки таҷрибадор мешед, роботҳоро чӣ оянда истифода мебаред ки бениҳоят хуб аст. яъне шумо ба корҳои худ овора мешавед, дам мегиред, робот барои шумо чӣ кор мекунад. баъзе гуфтан шумо мекунед афсона аст, лекин дар оянда инҳо дида мебинем ки чӣ афсона нест. тамоми пулдорро, тамоми миллиардерҳо, миллионерҳо ҳамаашон ҳозир ба ҳамин тарзи пулкоркунӣ гузашта истодаанд. ҳам аз ҷиҳати тариф, аз ҷиҳати коммизия фоизҳои паст дорад ин брокер. ворид шудан ба брокер депозити калон талаб намекунад, ҳатто ба андозаи $10 кифоя аст ки шумо ба ин брокер чӣ шавед, ворид шавед, аъзо шавед. демо шот дорад барои навёдгирифтагиҳо, яъне дар демо шот навёдгирифтаҳо бо терминал метатрейдер анчунин машқ карда, таҷрибадор шуда, баъд ба шоти реалӣ дар онда кор карда чӣ метавонад. дар ин демо шот касби трейдингро ёд мегирад. трейдинг чӣ аст? ин трейдинг амалие аст ки дар ивазшавии қурби асъор ё аксияҳо фоида ба даст меорад. хулоса сармоягузор низ трейдер шуда метавонад. яъне бениҳоят трейдинг ин касби замонавӣ аст. дар як ҷо истода, дар хона истода, фақат компютер ва ноутбук истода шумо чӣ кор мекунед? пул мекунед, кор мекунед ки бениҳоят касби хуб аст. ба шумо дар берун дар даст ягон кас кор кардан лозим нест. фақат чӣ аст? фақат компютер, ноутбук. барои шуморо огоҳ кардан мо боз як пешниҳод мекунем ки яъне эҳтиёт бошед. дар интернетҳо чӣ ҳастанд? брокер кухня ҳастанд ки муштариҳо ба фиреб ба сайти худ тавсия медиҳанд. онҳоро ба сайти худ медоранд, пул ворид мекунанд. вақте ки пул ворид кардед, шумо албатта пули худро гирифта наметавонед. онҳо шуморо фиреб мекунанд, сарсон овора мешавед. бениҳоят огоҳ бошед ки ҳамин брокерҳо ҳам ҳастанд. аз сони шумо майни худро азоб дода бисёр сарфу саргардон мешавед. огоҳ. бинобар ин барои ҳамин шумо овора нашудан, сарсон нашудан, ба ҳамин брокер кухняҳо шумо во нахӯрдан, ман барои шумо брокери худамро тавсия медиҳам. яъне ман бо ин брокер ва бо форекс 2 сол боз кор карда истодам. дар он бисёр корҳоро санҷидам. ягон бор ин брокер маро фиреб накардааст. маблағи худро бемалол аз сайт ба корти миллӣ мебарам, фоидаи худро бемалол мебарам. яъне вақте ки ман мебарам фоидаи худро, дар давоми 3 рӯз фоидаи ман ба шоти корти пластикӣ чӣ мегузарад? ба шоти электронӣ бошад, дар вақти кӯтоҳ мегузарад. яъне 5 дақиқа кифоя аст ки
аз шоти брокер ба шоти шумо электронӣ ҳамдаи электрони шумо чӣ кошелёки электрони шумо чӣ гузарад. Барои ҳамин барои шумо маслиҳат медиҳам ки барои ҳамин бародарон ман барои шумо тавсия медиҳам аз барои эҳтиёт аз рӯи регистратсия аз рӯи ин силка гузаред. Ин силкаи боэътимод аст. Ба ин силка даромада ба компанияи RoboForex метавонед регистратсия кунед, яъне ӯро тасдиқ кунед. Дар вақти дар сайти брокер кушодани регистратсия дар реал нишод дар ячейки промокод коди DX-ро чӣ номнавис кунед. Барои ҳамин аз рӯи ҳамин код барои шумо чӣ аз тарафи компания бонусҳо меравад. баъзе шумо бо хотирҷамӣ метавонед дар ин брокер фаъолияти худро давом диҳед. дар дастҳои оянда ҳамаи амалиётро ман ба шумо омӯзишвандагон қадам ба қадам чӣ тавр фаъолият ва хурдфурӯш карданро дар ин брокер дар программи MetaTrader ёд медиҳам. Чӣ тавр бо кадом роҳҳо бо кадом стратегияҳо фаъолият кардан дар кор ки фоидаро ба даст биёрем. Функсияи стоп лосс тек профитро чӣ қадр мондан дар кор. Дар бораи ҳамаи инҳо мо дар дарсҳои оянда ба шумо як видеонавор карда сабт карда медиҳам барои омӯзиш. Ҳоло ин дарси шиносии бо биржа ва брокер муофиқ расид. Дар канали мо обуна шавед. Дар оянда мо наворҳои нав ба навро дар бораи касби трейдерӣ, касби сармоягузорӣ дар канал нав ба нав чӣ сабт мекунем. Зангулчаро зер кунед дар канал, то ки дар тамос бошед. Хайр, то боздид. Худо ҳофиз. Обод бошед.